бахтиёр тоҳиров мисли чанд рӯзи пеш дигар маъюсу гирён нест. ҳоло дар як ҳуҷраи гарм суҳбат мекунад. аз он ки дар як вақти кӯтоҳ равиши зиндагиаш тағйир хурд хушҳол аст. пас аз нашри гузориши радиои озодӣ дар бораи бесарпаноҳон ки бахтиёр яке аз онҳо буд, корбарон ба ёриаш шитофтанд. чанде аз муҳоҷирон ва дӯстони диловар сафаров яке аз блогерони тоҷик хоҳиш карданд ки ба ӯ кӯмак кунад. ами акаи диловар квартира гирифт, ина сар либосам харид, то ҳама чизша харида, курткам харид. ҳар одаман қасм расход намекунад. бо шукронаи худо ина нӯши неъмат. хайр ами сумо мета нигоҳ бина мекунад. аку чӣ нақшаҳо доред шумо барои нақша иншоалло ба амри худо бас яками қадар шаташа хӯрдам. дар чи ақиби зиндагӣ мешавам. мерам хона насиб боша, аммо сварчикӣ хидмат мекунам, ӯ хуб омада. дар инҷа ай бақлашкаву кардон ягон фоида нест. бахтиёр тоҳирови 43 сола то ин дам дар як макони нимавайрона дар хуҷанд зиндагӣ мекард. ӯ мегӯяд 8 сол пеш дар ҷустуҷӯи кори беҳтар ба ин ҷо омад ва монд. ҳамсару 3 кӯдак доштааст. вай дар суҳбати қаблӣ гуфта буд ки ба ягон идораҳои давлатӣ барои кӯмак муроҷиат накарда буд, зеро вақте ба гӯшҳояш як хазандаи зиёнрасон, табибон ба гуфтаи ӯ барояш кӯмаки ройгон накардаанд. гӯшома повза санҷидам дар аппарат, ҳамаро дору пору кардам. шукронаи худованд ина гӯшам соз шуда. як гӯшам кар буд, аммо рӯз гирифт бурдакам, ина шукронаи худо соз шид. ба нақли бахтиёр ӯ кафширгар аст ва муддате дар нерӯгоҳи сангтуда низ кор кардааст, вале вақте дар дигар ҷойҳо ба ивази кораш маблағ надодаву фиреб карданд, ҳоло ташаббускорони кӯмак тасмим доранд бахтиёрро ба зодгоҳаш фиристонанд. барои нафар моҳӣ надодем, кӯшиш кардаем моҳӣ қапиро омӯзонем. яъне ки ҳамон муҳоҷирое ки гуфтанд ки як карта гузоред, бисёр будан хоҳиш кардан кӯмак мекунем. гуфтем бошад карташон мегузорем ва дар пули ҳамон барои ин нафар таҷҳизот мегирем, масалан барои сварка кардану дигар чизҳое ки ҳаст, ин мардака ба кор меомӯзем, яъне ки ба равиши кор меомӯзем. ҳамин гуна пул наметиҳем ки чунки ҳамин гуна пул диҳем мехоранд, тамом мешавад, дигар бас. фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ аз таваҷҷӯҳи сокинон ва муҳоҷирони тоҷик ба ин гуна ашхоси бесарпаноҳ хушҳол ҳастанд, вале ҳамзамон мехоҳанд ки дигар нафарони дар кӯча монда низ таваҷҷӯҳ шавад. як таҳқиқоти созмонҳои диёр ва нотабене дар сентябри имсол маълум кардааст ки дар вилояти Суғд қариб 500 шахси бесарпаноҳ зиндагӣ мекунанд. фарзон муҳаммадӣ, радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд.